баъзе занҳо ҳамин хислате доранд, ки мардака гап ҷавоб метиҳанд. Мардак як гап занад 40 гапи дига ҷавоб метиҳанд. Мардака ҳамин хеле ба ғазабе мебиёранд, ки мардак вақте ки ягон гапи ноҷоки гуфт, ғазабӣ шиду баъд гап ақорат кард ё ки ягон бадахлоқии дига ки кард, баъд дига фикр намекунад ки сабабгори асосӣ худаш будагияй. Варна агар ҳамин занак гапи мардака ҷавоб надод вабше, яъне мардак ғазабӣ ё ки хаста аз кор мебиёяд, ҳамин масалан чӣ гапе гуфт нагуфт ҷавобаш нате, масалан ҳама тинҷ мешавад. Вале баъзе занҳо ҳамин хислате доранд, ки дар як гапи шавҳар 40 та гап ҷавоб метиҳанд. пас дар натиҷа чӣ мешавад? ҷанҷол ба ҷое мерасад, ки дига зан талоқ мехӯрад, ба дараҷае мерасад, ки коршон ба судкашӣ мерасад, вале дига ӯ маҳал пушаймонӣ дига фоидаи надорад.